салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи як шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза бардоро бисёриёт мепурсанд ки семени сафед ки ҷо бигирем ё семени сафед дори яка. ин семени сафед ҳасе бардоро кадомеда дар корай метавонем дар саф каш кинем ки ҷое ки бихоҳад дар саф кашам мекунем. метавонем ба магазинам биен ай магазинам бигирем бардоро. магазина навк шудаесем иншоаллоҳ худо хоҳад ҳамаи намуди материали строителӣ мешавад. метавонед омада ба нархи арзон дастрас кунед ё ки ҷои хоҳед дар сафка мекунем равонтон мекунем. паргалка, перефоратор, шурупавиёр, дрел, лазер, любой намуди аппаратам иншоаллоҳ мешавад. дар номерои болои экран мондагӣ ватсапда муроҷиат кунед. иншоаллоҳ нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷое ки хоҳед бардоро сементи сафеда равон мекунем. ва худованд нигаҳбонтон то навораи ояндаро.